салом бинандагони азиз ва хуш омадед ба барномаи сархати рӯйдодҳо ки ҳамарӯза дар ҳамин вақт пешкаши шумо мешавад. имрӯз 18 май аст. таҳаввулоти ахир дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон мегӯем. роҳбандиҳои дастаҷамӣ дар пойтахти Арманистон бо ҳабси садҳо нафар анҷом ёфт. дар Русия пешниҳод карданд ки имтиҳонсупории муҳоҷирон сабуктар шавад. ифтитоҳи корхонаи муштараки тавлиди ҳавопаймоҳои бесарнишини эронӣ дар душанбе. мавзӯи дигарон низ дорем. вазъият дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон печида боқӣ мемонад. субҳи имрӯз вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон бо нашри як изҳорот гуфт, дар вилоят амалиёти зидди террористӣ шурӯъ шуд. ин ниҳод сабаби амалиётро дар он шаҳр додааст ки рӯзи гузашта аъзои гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ бо ҳадафи халалдор сохтани вазъияти сиёсии ҷамъиятӣ шоҳроҳи Душанбе Қулмаро дар ҳудуди ноҳияи Рӯшон ғайриқонунӣ бастанд ва ба талаботи қонунии кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар бораи супоридани силоҳу лавозимоти ҳарбӣ итоат накарда муқовимати мусаллаҳона нишон доданд. мақомот дар бораи талафот чизе нагуфтанд, аммо тибқи хабарҳо чандин нафар дар ин даргириҳо захмӣ шуданд. мақомоти маҳаллии ноҳияи Рӯшон дар суҳбат бо Радиои Озодӣ субҳи имрӯз гуфтанд, ки амалиёти ниҳодҳои қудратӣ дар маркази ноҳияи Рӯшон идома дорад. ба қавли сокинон ҳаракати нақлиёти мусофирбар ва ҳамаи раво ба маркази ноҳияи Рӯшон мамнӯъ шудааст. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон дар ҳоле аз оғози амалиёти зидди террористӣ дар Бадахшон хабар дод, ки аз рӯзи 16 май ба ин тараф шаҳри Хоруғ ноором аст. сокинони норозӣ ду рӯз қабл аз ин истеъфои раиси вилояти Бадахшону раиси шаҳри Хоруғ, таҳқиқи одилонаи ҳодисаҳои моҳи ноябр ва озодии боздоштшудаҳоро тақозо карда, гуфта буданд дар сурати беэътиноии мақомот дубора тазоҳурот мекунанд. рӯзи 17 май полиси Арманистон беш аз 400 эътирозгарро боздошт намуд. гирди ҳамоӣ дар шаҳри Ереван соати 8 субҳ зери раҳбарии мухолифини ҳукумат ташкил шуда, бо талаби истеъфои сарвазири Арманистон Никол Пашинян роҳҳои мошингардро баста буд. мухолифин иддао доранд, ки эътирозгарон дар гӯшаҳои мухталифи пойтахти Арманистон равоҳои нақлиёт дар беш аз 50 кӯчаро баста буданд. полис эътирозро пароканда ва шумори зиёди иштирокчиёни ин ҷамъомадро боздошт намуд. бар пояи гузориши полис дирӯз 414 иштирокчии эътироз ба ҳабс гирифта шуд. мухолифини ҳукумат сарвазир Пашинянро бо гузашти ғайриқобили қабул ба Озарбойҷон дар музокироти минтақаи Қарабоғи кӯҳӣ муттаҳам намуда, аз пайравонашон даъват карданд, ки сар аз 1 май дар маъракаи саркашии дастаҷамӣ ширкат варзанд. эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, дирӯз дар Душанбе бо раиси иттиҳоди кулли нирӯҳои мусаллаҳи ҷумҳурии исломии Эрон Муҳаммад Боқирӣ мулоқот кардааст. хадамоти матбуоти раиси ҷумҳур хабар медиҳад, ки ҷонибҳо равобити Тоҷикистону Эрон бахусус дар соҳаҳои амниятӣ ва низомии техникиро баррасӣ намуданд. дар ҳамин ҳол хабаргузории расмии эронӣ ИРНО менависад, ки рӯзи 17 май бо ширкати Муҳаммад Боқирӣ ва Шералӣ Мирзо, вазири мудофиаи Тоҷикистон, корхонаи муштараки тавлиди ҳавопаймоҳои бесарнишини эронии тамғаи Абобил-2 ифтитоҳ ёфт. Муҳаммад Боқирӣ бо супоридани калиди рамзӣ таъсиси ин корхонаро як гардише дар ҳамкориҳои низомии ду кишвар хондааст. ҷониби Тоҷикистон дар ин бора расман хабаре нашр накардааст. вазорати маориф ва илми Русия пешниҳод намудааст, дар имтиҳоноти муҳоҷироне, ки аз кишварҳои бидуни виза меоянд, то охири соли 2022 муваққатан сабукӣ ҷорӣ карда шавад. тибқи лоиҳае, ки бар асоси дастури ноиби раиси ҳукумати Русия Татьяна Голекова пешниҳод шудааст, муҳоҷирон аз супоридани имтиҳони хаттии забони русӣ, таъриху асосҳои ҳуқуқи Русия барои гирифтани иҷозатномаи муваққати иқомат ё худ ВНЖ ва патент озод гардида, аз онҳо танҳо имтиҳони русидонӣ ба таври шифоҳӣ, яъне даҳонӣ талаб карда шавад. дар тавзеҳи лоиҳаи ислоҳот ба қарори ҳукумат омадааст, қонуни нав метавонад барои давраи амалиёти низомии вижа дар Украина ва таъсири маҳдудиятҳои нави таҳримӣ қабул шавад. ёдовар мешавам, ки аз 1 августи соли гузашта муҳоҷирон дар Русия барои гирифтани ҳаққи кору иқомат аз рӯи тартиби нав имтиҳони забони русӣ ва таъриху қонунгузориро месупоранд. имтиҳони русидонӣ ба таври шифоҳӣ ва хаттӣ мегузарад. суолҳо аз таърих ва асосҳои қонунгузории Русия дар шакли тестӣ ва бо истифода аз компютер дода мешаванд.
از 26 مای شرکت روسی نوردویند ایرلاینز نخستین پرواز مستقیم را از خزان روسیه به دوشنبه آغاز میکند. پرواز پنجشنبه هر هفته صورت گرفته دوامناکی سفر 3.5 ساعت را تشکیل میدهد. بنا به اطلاع فرودگاه بین‌المللی قزان، پروازها توسط هواپیمای ایربوس A321 با ظرفیت 218 مسافر انجام داده میشوند. راه اندازی خط سیری نو میان تاجیکستان و روسیه در حالی است که فعلا بین شهرهای این دو کشور در مجموع هر هفته بیش از 100 پرواز عملی می‌گردد. در یارمارکه جوی کاری خالی که در خوجند تشکیل کرده شد، همگی 17 نفر از بیکاران برای خود مشغولیت پیدا نمودند. طبق اطلاع آژانسی مهنت و شغل اهالی، در این یارمارکه از جانب 36 گردینده در کارخانه‌های دولتی و ساختمانی، خواجگی منزلی و کمونالی 560 جایهای خالی کار پیشنهاد شده بود. به این یارمارکه بیش از 250 نفر کارجویان آمده و اکثریت آنها شغل مناسب نیافتند. از بس که مزدی که در یارمارکه‌های جوی کاری خالی پیشنهاد می شود کم است، نه همه مایل به قبول چنین جایهای کاری می باشند. به سبب بیکاری زیاد سالانه صدها هزار نفر برای کار به روسیه می روند. صف زنان تاجیک هم در بین آنها زیادتر می شود. دوستان عزیز، اکنون برای شما درباره قرب اسعار خارجی در تاجیکستان معلومات میدیم. بانک ملی برای امروز 18 مای 1000 روبل روسی را همان 166 سومانی نشان میدهد. نرخ $1 12 سومانی و 49 درم و 1 یورو 13 سومانی و 16 درم مقرر شده است. بینندگان مهربان، ساعت 16 به وقت دوشنبه و 14 به وقت مسکو فرصت نشر اخبار آزادی است. من فردا در خدمت شما در همین برنامه قرار میگیرم. برایتان روز خوب میخواهم.